дар толори маҷлисгоҳи муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров конференсияи ҷумҳуриявии илмию амалӣ дар мавзӯи рушди илм ва амалиёти он дар марҳилаи ташаккули иқтисодиёти рақамӣ баргузор гардид. Дар конферонс муовини раиси вилоят Анвар Яқубӣ, директори Институти иқтисодиёт ва демографияи Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, доктори илмҳои иқтисодӣ, узви вобастаи Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон Саидмуродов Лутфулло Ҳабибуллоевич, доктори илмҳои иқтисодӣ Академияи илмҳои ҷумҳурии Ӯзбекистон, Институти такмили ихтисоси кормандон ва тадқиқотҳои оморӣ Тошканд, Ӯзбекистон Гулямов Саидаҳрор Саидахмедович ва дигарон иштирок доштанд. Конференсро муовини ректори Донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров ифтитоҳ намуда, аз ҷумла зикр дошт, ки Донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров рисолати хешро дар роҳи таълиму тарбия, тайёр намудани мутахассисони баландихтисос, пешбурди корҳои илмӣ тадқиқотӣ ва ба ин васила хизмат кардан барои ободиву шукуфоии Тоҷикистони соҳибистиқлол яке аз ормонҳои Аллома Бобоҷон Ғафуров буд, ки имрӯз устодону шогирдони ин донишгоҳи бонуфус бо шоистагӣ иҷро менамоянд. Ба гуфти сарвари давлат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон бо дар назардошти равандҳои муосир мо бояд кору ҷиҳати татбиқи иқтисодиёти рақамӣ ва дар соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ ҷорӣ кардани технологияҳои рақамӣ вусъат бахшем. Зикр дошт муовини раиси вилоят Анвар Яқубӣ. Мавсуф иброз дошт, ки ҳоло Тоҷикистон дар роҳи рақамигардонии иқтисодиёти кишвар қарор дорад. аз назари иқтисодӣ гирем, чӣ қадаре ки мо хароҷот кам куним, даромад зиёд куним, ҳамон қадар фоидаи ба даст омада барои рушди минбаъда дар ҳар як сатҳ мусоидат мекунад. Чӣ қадаре ки мо арзиши иловашуда баланд куним, ҳамон қадар фоиданокии фаъолияти мо дар ҳама сатҳ, ҳам дар сатҳи микроиқтисодиёт, ҳам дар сатҳи макроиқтисодӣ замини мусоид фароҳам меомад. имрӯз мо шумо дар даврони истиқлолият як ҷунбиши ё пешрафти азими истифодаи иқтисодиёти рақамиро худомо дар ҳаёти ҳаррӯзамо дарк карда истодаем. ҳам дар тиҷорат, ҳам дар хизматрасонӣ, ҳам дар соҳаи алоқа, ҳам дар соҳаи нақлиёт, ҳам дар соҳаи истеҳсолот, дар соҳаи фаъолияти бонкӣ, идоракунии давлатӣ, низоми ба ҳисобгирию ҳисоботдиҳии оморӣ андозӣ, ҳамаи ин беҳтар кардани идоракунӣ ва беҳтар кардани фазои фаъолияти иқтисодӣ шаҳодат медиҳад. Сипас директори Институти иқтисодиёт ва демографияи Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, доктори илмҳои иқтисодӣ, узви вобастаи Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон Саидмуродов Лутфулло Ҳабибуллоевич доир ба консепсияи иқтисодиёти рақамӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон баромад намуд. 10 технологияҳои нав, рушди иқтисодиёти рақамӣ дар ҷумҳурии Ӯзбекистон, доктори илмҳои иқтисодӣ, академики Академияи илмҳои ҷумҳурии Ӯзбекистон, Институти такмили ихтисоси кормандон ва тадқиқотҳои оморӣ Тошканд, Ӯзбекистон Гулямов Саидаҳрор Саидахмедович ҳарф зад. Лозим ёдоварист, ки дар конференсияи мазкур устодону донишҷӯён низ доир ба масъалаҳои рушди илм ва амалии он дар марҳилаи ташаккули иқтисодиёти рақамӣ мавриди баррасӣ қарор доданд. Бояд гуфт, ки конференсияи ҷумҳуриявии илмию амалӣ дар мавзӯи рушди илм ва амалиёти он дар марҳилаи ташаккули иқтисодиёти рақамӣ дар Донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров то санаи 25 декабр идома хоҳад кард. гузориши Парвин Аҳророва, Нодирин Насимзод барои барномаи иттилоотии Паёми Рӯз.